ҳамин дарафа да як видео рӯй кардан ростигап гари низиқ шидам дар коляска кӯдака карочи дар кӯчаи Шаҳло чораи Шаҳло мегуфтанд дар Қирған як кӯдака мемонам ози ана участкови гирифта бурдаша больница дай кӯдак мақсад ки кадом нафаре ки агар бишиноса ё ки буфаҳма бидона ки фарданча партусаги як сурати вай кӯдака мондан дар кор нестай видеош ҳастай сураташ ҳастай кӯдаки майдай ана дар як коляска мондианша бародарои азиз агар ҳамин хел модаро бошанд бигзарам акаҷон ман сурати кӯдака намемонам бародарои азиз ҳамин адресша гуфтанд ки городской больница ана больницаи он мегуфтиянд дар Қирған детский дайдаму детский бурда будианша дода будианша ана ягон нафаре ки боша агар кӯмак бикунанд аму кӯдак илтимос бирен дар больница дар бародари азиз амҷо бире хабар бигирешаву баъд агар ма намедонам падару модари кӯдак дар чӣ ҳолатае ки ба и рӯза омадиянд бурдиянд кӯдака партофтиянд рости гап хидои сари кори кардагиша хайр ҳозир дигар метарсем ки дар интернет дар ки барои чӣ блогерам ҳаромхӯраирам дурӯгӯай кидат мекунатона фреб мекунатона то кай мардуми азобкашида дуюмбора азоб бикаша мардуме ки кор кардиян ва меҳнат кардиян дар ғарибиёву пула ба нук шудан ҷамъ кардиян дар се-чор одамои аудитория доранд блогер ба ном блогер мисол фреб кардашона ҳозир дигар метарсем ки дар интернет мисол бироем ягон чира таблиғот битем ё ки ягон кор бикунем бизнес бикунем дуруи интернетда ҳисоби ки меган эй блогерам ҳаромхӯраирам дурӯгӯай мутаассифона ҳама блогеро ҳаромхӯру дурӯгӯ лицемер нестанд мутаассифона лекин ҳастанд ба ном як хел блогерое ки мардума истифода мебаранд мардуми камбағала ва нуни даҳаншона соҳиб мешаванд мегиранд ой дар ин масъала ман хеле шида мегум гап мезанам бо мардуми камбағал дар ҳамиҷа бо страдат мекуна фақат таги удар мемона бигем ҳисоби ки вая фреб кардиян ин видео мекуна ки мада пул ҷамъ кунем бития ин масъала масъалаи муҳиме бародаро як блогераш ҳамихӣ кард ду блогераш ҳамихӣ кард сеюм блогераш ҳамихӣ кард хай $100,000 да хай на $10,000 да шуморо фреб кардан нахо ки мисол қадар пули калон омада бо мисол мардуми бегуноҳ дар ҳамиҷа бо пули шуморо ҷамъ карда додистай ака кадоме ки хайр мекуна хайри вай қабул мешаву лекин мохи дар ки барои чӣ камтарак ҳамин чизоро вақте шумо худтон гуноҳ мекунен кидат мекунатона фреб мекунатона кӯшиш бикунед ки худтон ай положение биро ёхи ма чанд нафарро медонам ки мисол дар интернет баъд гира кардаву дигаву дигар чи мисол видео мекунанд ки мо пулмон фалон меҳмадон шудай ягон шахсият бегуноҳ нестай ҳама гунаҳгорай ҳамамон як камбудӣ дорем дар зиндагӣ лек ин камбудиё ки мисол шумо мекунед ин глобальняй камбудиро карден худтон ислоҳ кунен мега ку дар бизнес агар проблема омад проблемаро ҳал кунен о чӣ дар кора ки мардума дар души мардуми камбағал мепартоен ҳамчира ки мо дар пул ҷамъ кунен битиен ана ма қарздор шудам ма ихла шудам ма ухе шудам ин кор ман фикр мекунам хуб нест ин чиста фикри шахси мае бародарои азиз ки камтарак бедор шавен вақте шуморо як кас фреб мекунад худтон ай положение худтон бироен ака ман медонам хай қин дар худованд ягон када дар ин проблема набиёра ки ба ҳар ҳоле охи мардуми камбағал страдат мекунад чӣ дар корай боқимонда сарбаланду хонобод бошен кӯшиш кунем ки фребтон накунанд